санаи 24 октябр раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар боғи миллии ваҳдат бо соҳибкорон аз кишварҳои Россия, Молдовия, Лаҳистон ва истеҳсолкунандагони меваҷот ва асалпарварони вилояти Суғд мулоқот намуд. Кишоварзони вилоят маҳсули дастранҷи худро ба марзи тамошо гузоштанд. Меҳмонон аснои боздид бо дастранҷи кишоварзону асалпарварони вилоят аз наздик ошно гашта, ба маҳсули меҳнати деҳқонони вилоят баҳои баланд доданд. امروز موافقی شهر و نویای ولایت در ولایت زیاده از 70,000 اویلی زنبور موجود می باشد که در 9 ماه سپری گشته زیاده از 1354 تن استحصال اصل استحصال کرده شده است که نسبت همین دوره سال گذشته زیاده از 30 تن می باشد. کوه‌های و موضوعی که در ولایت موجود است بسیار هم برای زنبور پروران اصل مطابق می باشد. дар ҷараёни мулоқот раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимини суханронии худ иброз дошт ки вилояти Суғд дорои имконоти васеъи зиёд кардани ҳаҷми содироти маҳсулот аз ҷумла меваю, сабзавот ва асал мебошад. зикр карда шуд ки дар миқёси вилоят дар майдони 71361 гектар боғу тогзор парвариш ва нигоҳубин карда мешавад. ин имконият медиҳад ки дар вилоят ҳамасола ба ҳисоби миёна то 1 миллион тонна мевагиҳо истеҳсол карда шавад. айни замон дар вилояти Суғд барои рушди фаъолияти соҳибкорӣ, бунёди корхонаҳои муштарак ва истеҳсоли маҳсулоти саноативии кишоварзӣ заминаҳои мусоид фароҳам мебошад. ҳайати меҳмонон барои пазироии гарму самимӣ изҳори сипос намуда, ҳавасмандии худро барои тақвияти ҳамкориҳо ва харидории меваю сабзавоти истеҳсоли Тоҷикистон баён доштанд. боиси зикр аст ки бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд ба рушди соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. дар ин раваз занбури асалпарварӣ низ сол аз сол рушд ёфта, дар назар аст ки то соли 2021 истеҳсоли асал то ба 3000 тонна расонида шавад. мо мехоҳем ки ҳамин занбури асал, занбурпарварони вилояти Суғд ҳамин истеҳсоли занбурро зиёда карда ҳосилнокиям зиёд кардан ба ҳаракат кардостем. ҳар як оилаи занбури асал мо то 30 кило, 35 кило солҳое ки боришот назм мешавад то 40 килоги истеҳсол кардан ба қувватумо мерасад. мо мехоҳем ки ҳамин асалҳое ки истеҳсол мекунем дар Россия, давлатҳои Россия, Аврупо вай карда шавад, дар бозорош ва дароварда шавад. иттилоъ дода шуд ки алҳол дар ҳудуди вилоят наздики 70,000 оилаи занбури асал парвариш ёфта, асали дар вилояти Суғд истеҳсолшаванда аз ҷиҳати экологӣ тоза буда, асосан аз гули зардолу, пахта, ширеш, кавар, офтобпараст, аврук, юған ва дигар растаниҳои энтономофилӣ гирифта мешавад ва пурра барои содирот нигаронида шудааст. миёни соҳибкорони хориҷӣ ва истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ ва асал табодули назар сурат гирифт ва меҳмонон пас аз шиносоӣ бо намунаҳои маҳсулоти кишоварзӣ ҳавасмандии худро барои харидорӣ намудани меваю, сабзавот ва асал баён доштанд. мақсади асосии сафари мо ба роҳ мондани ҳамкориҳои дуҷониба ба ҳисоб меравад. муносибати кишварҳои мо дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст ва Тоҷикистон шарики стратегии мо аст. мо мехоҳем ҳамкориро дар самти молу маҳсулоти кишоварзӣ ба роҳ монем то миёни кишварҳои мо таъминокӣ бо молу маҳсулот роҳандозӣ шавад. мо ба заминаҳои ҳамкорӣ ошно гаштем ва омода ҳастем ки бо кишоварзон ҳамкорӣ намоем ва дар ин замина таҷрибаи якдигарро мубодила намоем. мо бояд барои беҳтар намудани ҳамкории кишварҳои мо роҳҳои беҳтариро ҷустуҷӯ намоем. изҳори умед карда шуд ки бо тақвият бахшидан ба равобити дуҷониба барои содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва асал аз вилояти Суғд аз имконотҳои мавҷуда самаранок истифода бурда мешавад.